ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номераи имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран астае ки мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиса кунед. дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, яъне райони Сино ду гуфтага аст, кӯчаи Лучоб. Амихел маълумот аст. 6 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр аст ки боз барои 4 дар дига хона фундаментҳои 2 метраи баланд рехтагӣ аст. гирди хона полни худ маҳкам, обсед, ошхона, баня, кухни, дута подвал, дарахтони мевадиҳанда як чанд намуд аст. боз 2300 дона дига семенблок аст ки инашам қатшон метиҳад ки семенблоку хушон қариб 3 сомони як донаш гайдага то овардан шавад. хоб, дӯстон, хона беҳтарин ремонт кардагӣ аст. ду хонаи веремика 4 дар дига дар хона аст ки ҳуҷратҳои хона мегӯяд 100% гирдаш полни худ маҳкам, ҳамаш қоидавӣ фурӯхта мешавад бо нархи $30,000 ки боз савдо мешавад. метавонед ки наи фундаментҳои навда уже хона кунед. ғиштамаш омода аст. 2300 дона мегӯяд, даже зиёдтиш катия. хитон ҳисоб кунед ки ози чанд сомон аст. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россия, ду рақамҳо аст, ҳардуш кор мекунад. марҳамат, тамос гирен. имо WhatsApp доранд. сароша мегӯяд бо арзон мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район, дар пушти Найтарс гуфтага аст, пушти домои военӣ, пеши гимназия, болои канал. хоб, дӯстон, 3 сотиқ замин аст ки обшин 3 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, баня, кухни, ошхона дуруст шуда ҳаст. хона монтаж катур кардагӣ аст, яъне ки дар трезаша қатиш часпонда метиҳанд. сарошна мефурӯшад мегӯяд бо нархи арзон 115,000 сомония бо савдо мешавад ва арзонам мекунем. мегӯяд вариантҳои алишиам аст ба мошин ва вариантҳои кредитам аст ки кредитам метиҳем мегӯяд. дута рақамҳо шуда аст, ҳардуш кор марҳамат. бо ҳам хали вариант чанд намуди хона дорам. метавонед ки дига хонашам бо интихоб карда гиред марҳамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар маҳаллаи Борбад гуфтагӣ аст, назди донишгоҳи технологӣ. амихел маълумот аст. духонага квартира аст. бародарон, дар якум ошона қарор дорад. 46 квадрати метр. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомаш қоидавӣ, ремонташ средния миёна барои зиндагӣ кардан 100% мешавад ки духонагай ҳамаш калон аст. наздикиш дар мактаб, мағоза, ҳама чизҳои лозимӣ аст. бародарон, сарошна сум дар кора мегӯяд бо нархи арзон мефурӯшем. 185,000 сомония ки боз муомилаам дорад. ҳамаи ҳуҷҷат, ҳамаи хона 100% медорад зиндагӣ мекунад. ягон камбудия дорад. якум ошона духонага квартира. хоб, бахкадам то ки маъқул аст, марҳамат, рақамҳошон дар поини видео аст, кор мекунад. метавонед ки тамос гирифта бештар маълумотро аниқ карда гирен. аз шумо хоҳиш ки лайкро фаромӯш накунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар Ленинский район гуфтагӣ аст, деҳаи Ҳасанобод. хоб, дига маълумотша мегӯяд ки ҷойша ки нафаҳмидем. 6 сотиқ замин бародарон, 4 дар хона кардагӣ аст ки якта калидор, баня, кухни дуруш аст. гирди хона хай ҳуй аст. хитон бо маҳкам карда мегирем. хона коробка, яъне камтар кори дига дора, ранг бор, ҳамин хел коро ҳаст. фурӯхта мешавад бо нархи арзон ки 95,000 сомония. боз арзон мекунад. вариантҳои алишиам аст, ба мошин вариантҳои кредитам дода мешавад, яъне қарз метиҳам дорам. хали бо чанд намудига вариантам дорам, ки агар иш маъқул бо дигар намуд хона ҳам дорам мегӯяд кредитам метиҳем. вариантҳои алиш ба мошинам мешавад. рақамҳошон кор мекунад. ҳардуш марҳамат, тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Шоҳмансур гуфтагӣ аст, 7 километр канечкаи 14 ва 16 наздики мактаб ва садик мешавад. хоб, сехонага квартира аст. бародарон, дар дуюм ошона қарор дорад. 50 квадрати метр ки
обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомаш қоидавӣ, яъне ки доми дуэтажа бардора дар дуюмаш қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ, боз арзон ва муомила дорад. ва кадоме то ки маъқул аст маромат тамос гиред, хона ҳамаш тайёр, хай ремонти средняй, яъне ки барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. 210 000 сомона мегӯяд соҳибшон, бо арзон када метия мегӯяд, яъне ки конкретна одами харидор боша. мактаб, мағоза, садикамаш дар пеши дом ҳаста мега. шумо магарам хали квартираҳои фурӯшӣ, хона, мағоза, техника, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, маромат, сурат ва маълумот шорои кунед, мо инам ки эълонда, рекламада мегузорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон. хона бо заминаш аст ки қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дар деҳаи дашти беди гуфтага аст соҳибшон. шаҳри ваҳдат амин маҳаллаи кӯчаи дашти беди амихер маълумот доштае. 20 сотиқ замина мега опшн мега 14 хона ҳаста ки хона тайёра барои зиндагӣ кардан мешавад. як хело дарахтони мевадиҳандаи ҳар гуна дорад. дар инҷа гирдашда одамо зиндагӣ ҳам дорад мегӯяд соҳибшон. 20 сотиқ замин, 14 хона, кухни барня, ҳоҷатхона дорад. медорад зиндагӣ ва ранги боғам дарахтони мевадиҳанда шинодагӣ ҳастае. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ, боз арзон ва муомилаи хубам мекунем мега. вариантҳои алишиам аста, метавонед ки вариантҳои худона пешниҳод кунед. кадоми сумката мегӯяд бо арзонтар када метия мегӯяд соҳибшон. маромат рақамошон тамос гиред. квартираи фурӯши навбатӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳ Мансур гуфтагӣ аст, кӯчаи айни ориентир, яъне ки хоб маълумоти пурраш бардорӣ азиз, пеши бозори 9 километр гуфтагӣ аст соҳибшон. хоб духонага квартира аст бародарон, дар 4 ошина қарор дорад, 50 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона, баня, кухня дорад. хоб дар наздикиш мегӯяд садик, мактаб, амихел литсей, ҳамаи чизҳои лозимӣ аст мегӯяд, не ки хай суратҳои квартира каунтара гуфта бародарон. барои амин хай бо худтон ба дили худтон агар ки маъқул боша мегиред. доми 4 ошинаи 4 қарор дорад, 50 квадрати метр. фурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ, боз арзона мешавад. ва кадоми шумо ки маъқул бошад маромат рақамошон мондагӣ тамос гиред, бештар маълумотша пурсед. замини фурӯши назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, дар посёлкаи палос гуфтагӣ аст соҳибшон, яъне ки темурмалик амихел маълумот аст. хоб заминашон 6 сотиқ замин аст бародарон, ки гирдаш полни худ маҳкам аст, яъне ки боз 1-2 се дар гада уже хонаош рехтага деволош камтар бардоштагӣ. гирди замин маҳкам, хонаҳои времека уже деволош андохтагӣ, обсве дорад, гирдашда одамо зиндагӣ доранд. сирошона фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ, боз муомила савдо ҳам дорад. кадоме ки мехарад муомила мекунем мегӯяд, дигар маълумоти пурраша мегӯяд, телефон кати гап мезанем ва мефаҳмонем. шаҳри хуҷанд, посёлкаи палос. ба кадоме то ки маъқул аст маромат тамос гиред, бештар маълумотша мефаҳмонед. аз шумо хоҳиш ки лайк бепул гузоред ва имконият бошад навори моро дар ватсаби мотон поделиса кунед. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки дар пойтахт, дар райони Сино гуфтагӣ аст, дар кӯчаи Маяковский. як хонага квартира аст бародарон, дар дуюм ошина қарор дорад ки квадратча нагуфтиянд, чанд хани қатиш балкони калон ва як хонаи калони дигар аст, мегӯяд ки отоплени, кухни, баня, термис ва ду тараф мегӯяд кухни гарнитур ва шифонери мондагӣ аст, то аптека, мағоза, мактаб, садик, литсей мегӯяд 2 минута роҳ. хона мегӯяд хай ремонтиш средня барои зиндагӣ кардан 100%, ҳамаша дошт муайё, оби гарми хунук ва отоплени, шифонери кухни ҳамаша қатиш, яъне ки метиҳад телевизорам доштае. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ, боз арзон муомилаи хубам дорад. ҷои соза мега беҳтарин ҷо аст, биен аз пеш бинед, ҳамаш қоидаи балкон дорад, одамо зиндагӣ дорад ҳамашон. ба кадоме то ки бародарон маъқул аст маромат рақамошон мондагӣ тамос гиред, анихада гиред. замини фурӯши назди ҳавлигӣ аст бародарон, қарор дорад дар шаҳри ҳисор, дар деҳаи уртабаз гуфтагӣ аст соҳибшон. обшим 6 сотиқ замин аст ки бародарон, замини ҳамвора ки рӯжда мега барои хона кардан. гирди ванашда одамо полни худ уже зиндагӣ доранд мега, ҳамҷода уже замин уже кама мега, ҳам як одам мега хона кадани бида мега, бо хай сум дар коша заминшона мефурӯшанд.
6 сотиқ замини ҳамвор нархаш 52000 сомоне ки боз савдо муомила мешавад. одамо полни худ 100% зиндагӣ доранд, об ҳамаш қоидавӣ. хай маълумотои бештарша бо аз соҳибашон мегиред. нархаш 52000 сомонӣ арзонтар карда метавонед мега соҳибшон. шумо агарам хали замини фурӯшии хона ягон квартира чизе ки дошта бошад роҳӣ кунед, мо намехе рекламада мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр гуфтагӣ аст соҳибшон. аниқтар маълумоташ ҳамин хела бародарон пеши гимназия пеши бозор гуфтагӣ аст соҳибшон. як хонага квартира аст дар якум ошёна қарор дорад 26 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона бания, кухни, балкони 4/1 дорад мега дӯстон ки 4/2 дарҷа мега соҳибшон. оби гарми хунукам аст, ремонти хона барои зинда кардан сатҳо дар наздикии мактаб, садик, гимназия, бозор ҳаста мегӯяд. яъне ки чанд намуди транспорт мега ба пеши квартира мегзарад, мега троллейбусам, мошинои майдам, яъне ки маршрутка ҳама намудаш мегзарад мега соҳибшон. фурохта мешавад бо нархи 195000 сомонӣ. боз арзон ва муомила дорад. қадам то ки маъқул аст марамат тамос гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтагӣ аст, шаҳраки Гипразе, яъне ки вайни Гарадок, амихе маълумот аст, кӯчаи Навбаҳор назди заправкаи Фароз, вайни Гарадок бародарон. духонага квартира аст ки дар 6 ошона қарор дорад 57 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, кондитсионер, кухни гарнитур, яъне термис ҳамаш қоида мега, ҳуҷҷатҳои хона 100% техпаспорт дорад, ремонти замонавӣ, ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаста мега, ҳамаша қадчон ҳисоб мекунанд. фурохта мешавад бо нархи 280000 сомонӣ. боз савдо ва муомилаи хуб мекунад. калидори дароз мега дорад. дарони хонаҳо мега беҳад баъд калона ки қариб 60 квадрати метре 57 қариб 60 баробар дароз мегад калонай. кадоми конкретно мехарам мега бо арзонтар када метием. рақамошро дар поини видео аст, марамат тамос гиред, дигарша ба шумо мефаҳмонанд. шумо агарам хали квартираи фурӯшии хона, замин, мағоза, техника чизе ки дошта бошед дар номери имо ватсап роҳӣ кунед, мо намехе рекламада мегузорем. ин бо 12 мош хонаи фурӯшӣ. то видео оянда.